ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз дар машқгоҳи низомии ҳарбмайдони гарнизони Хатлон даври ниҳоии машқҳои муштараки васеи низомӣ ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Федератсияи Россия бо ташкили унсурҳои мухталифи зидди террористӣ ва бо ҷалби зиёда аз 2500 нафар хизматчиёни ҳарбии нерӯҳои мусаллаҳи се кишвар дар сатҳи зарурӣ ҷамъбасту натиҷагирӣ карда шуд. дар ин хусус таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши таҳия намудаи ҳамкасбонамон аз маркази матбуоти вазорати мудофиаи мамлакат. барои маълумот хотиррасон мекунем ки баҳри иштирок дар ин размоиши муштараки васеи ҳарбӣ ҳайати низомиёни қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Узбекистон аз қисмати марзҳои ҷанубии Тоҷикистон бо техникаҳои вазнини зирехпӯши ҷангиву автомобилӣ, силоҳу муҳимоти ҳарбӣ ва ҷузъу томҳои таъиноти махсус таҳти ҳимоя ва роҳбаладии чархболҳои ҳарбӣ рӯзи 1 август вориди кишвари мо гардида, дар машқгоҳи ҳарбмайдони гарнизони Хатлон қароргоҳи муваққатии хешро ташкил намуданд. қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Россияро бошад дар ин размоиши ҳарбӣ асосан ҷузъу томҳои пойгоҳи низомии 201 ин давлат ташкил намуда, нерӯҳои иловагӣ ва ҳавопаймоҳои муҳорибавӣ аз дигар минтақаҳои ин кишвар ба машқгоҳ интиқол ёфтанд. аз ҷониби қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба машқҳои муштараки ҳарбӣ ҳайати шахсии қисму воҳидҳои низомии қушунҳои хушкигард мустақар дар гарнизони Хатлон ва чархболу ҳавопаймоҳои қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавои артиши миллӣ ба он ҷалб карда шуданд. баъд аз 5 рӯзи будубош ҳайати нирӯҳои мусаллаҳи таъиншуда қабл аз шурӯъ намудан ба коркарди марҳилаҳои машқҳо ва амалан татбиқ намудани матлаби ба унсурҳои зидди террористӣ пешбинишуда дар майдони ҳудуди машқгоҳи низомии ҳарбмайдон саф оростанд ва чун анъана бо садои сурудҳои миллӣ ва дар як вақт бо бардоштани парчамҳои давлатӣ ба размоиши муштараки васеи низомӣ оғози расмӣ бахшиданд. дар маросими ифтитоҳи машқҳои муштараки низомӣ намояндагони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистону Узбекистон ва Федератсияи Россия дар назди иштироккунандагони ин размоиши васеи ҳарбӣ баромад намуда, доир ба ҳадафу моҳияти баргузор намудани унсурҳои зидди террористӣ изҳори андеша карданд ва баҳри бомафақона ва дар ҳамоҳангӣ коркарду таҳризӣ намудани тамринҳои муштараки низомӣ ба ҳайати нирӯҳои мусаллаҳи дар машқҳо ширкаткунанда барору комёбиҳоро таманно карданд. бо ҳамин тартиб нерӯҳои мусаллаҳи се кишвар дар давоми 10 рӯз бо ташкили хаймаҳои саҳроӣ, шароити зисти муваққатӣ, мавзеи будубоши ҳайати шахсӣ, муайян намудани ҷабҳаи муҳорибавию мудофиавӣ ва бо гузоштани нишонаҳо ки таҷассумгари душманони эҳтимолӣ буданд ба ҳуҷуми даврадор гузаштанро мушаххасан коркард намуда, машқгоҳи низомии ҳарбмайдонро ба майдони шартии набард табдил доданд ва баҳри доир намудани амалиёти ҷангӣ пурра омода гаштанд. майдони шартии ҷанг ё худ машқгоҳи низомии ҳарбмайдон бо паҳноии зиёда аз 200 000 метри мураббаъ дар қисмати ҷануби кишвар қарор дошта. он аз маркази пойтахт шаҳри Душанбе дар масофаи 170 километр ҷойгир аст ва аз нуқтаи фармондеҳӣ ки маркази машқгоҳ ба ҳисоб меравад, тибқи ҳисоби хати рости мустақим он то марзҳои давлати исломии Афғонистон дар масофаи 25 километр ҷойгир мебошад. баҳри назорат ва ҷамъбасту натиҷагирӣ аз даври ниҳоии маҷмӯи машқҳои муштараки васеи низомии се кишвар субҳи 10 август вазири мудофиаи мамлакат, сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Узбекистон, фармондаи ҳавзаи марказии ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи Федератсияи Россия, раиси вилояти Хатлон ва дигар шахсони расмӣ ба машқгоҳ омаданд. аз рӯи мавзӯъ ва матлаби баргузории машқҳои муштараки васеи низомӣ гӯё як ҷуфт
ҳавопаймоҳои ҳарбии таълимӣ L-39 ҳангоми гузарондани разведкаи фазоӣ дар қисмати сарҳади давлати исломии Афғонистон ва дар чанд нуқтаи масъулиятноки ҳаммарз бо Тоҷикистону Узбекистон ҷамъшавии гурӯҳҳои ғайриқонунӣ мусаллаҳро мушоҳида менамоянд ва ҳамзамон аз убури ғайриқонунӣ сарҳади давлатӣ хабар медиҳанд. бо гирифтани маълумоти разведкавӣ амалиёти муштараки низомӣ ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистону Узбекистон ва Федератсияи Россия дар шароити дашту саҳро, маҳаллаҳои аҳолинишин, бино иншооти муҳими давлатӣ, мавзеъҳои стратегӣ ва роҳҳои душворгузари кӯҳистони ҳудуди ҷумҳурӣ аз рӯи пешгирӣ намудани убури ғайриқонунии марз, дастгиру безарар гардонидани афроди сарҳадшикан, тормор намудани ҳайати ташкилотҳои тундрави террористиву экстремистӣ ё худ душманони шартӣ ба ҳолати мӯътадил ва амну субот баргардонидани вазъи сарҳади давлатии Тоҷикистону Узбекистон шурӯъ менамоянд. зимни баргузории машқҳои муштараки васеъи низомӣ аз ҷониби нерӯҳои мусаллаҳи се кишвари дар размоиш ширкаткунанда як қатор унсурҳои мухталифи зидди террористӣ аз ҷумла бурдани амалиёти разведкаи фазоию заминӣ, мушаххасан маълум намудани теъдоди афроди сарҳадшикан, дар нуқтаҳои убури марз муайян намудани шумораи боқимондаи қувваҳои ғайриқонунӣ, бо кадом силоҳу муҳимоти ҷангӣ муҷаҳҳазу мусаллаҳ будани онҳо, тариқи авиатсияи ҷангӣ фуруд овардани десанти фазои тактикӣ, фавран ташкил намудани ситоди муштараки идории нерӯҳо, сафарбарии қушунҳо, ҳамоҳанг кардани амалиёти ҷузъу томҳо, бо оташи шадиди чархболҳои ҷангиву нақлиётӣ, ҳавопаймоҳои зарбазану қиркунанда, техникаҳои вазнини зиреҳпӯши ҳарбӣ, воситаҳои артиллерӣ ва истифодаи дигар силоҳу муҳимоти низомӣ, истодагарӣ намудану зада баргардонидани ҳуҷуми ҷабҳавии душманони шартӣ дар ин размоиш амалан ташкилу бароҳ монда шуданд. ҳамин тариқ дар тамрингоҳи ҳарб майдон ҷузъу томҳои савораву пиёданизоми қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистону Узбекистон ва Федератсияи Россия бо истифодаи тамоми қувва ва таҷҳизотҳои ба ҷанг пешбинишуда аз техникаҳои вазнини зиреҳпӯш, авиатсияи ҷангӣ, артиллерияҳои худгард, автомашинаҳои махсуси замонавии зиреҳдор, норинҷаки дастӣ ва дигар силоҳу муҳимоти ҳозиразамони мухталифи ҳарбӣ ба сӯи ҳадафҳои ниҳоӣ ки таҷассумгари душманони шартӣ буданд оташи шадид равона карданд. ҳадафи доир намудани машқҳои муштараки васеъи низомӣ ин амалан санҷидани иҷрои вазифаҳои ҷангии ҷузъу томҳо ҳангоми номӯътадил гардидани вазъият дар сарҳади давлатӣ, сайқал додани таҷрибаи ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Узбекистон дар ташкили амалиёти бомафақонаи низомӣ, ҳамоҳангии ҷузъу томҳо дар сурати ба вуқӯъ пайвастани ҳама гуна таҳдиди хатар, вусъат додани қувва ва воситаҳои моддӣ техникӣ, омӯзишу азбар намудани минтақаву мавзеъҳои ҷуғрофӣ, зимни доир кардани ҳама гуна амалиёти ҷангӣ ва сафарбарии қушунҳоро дар самти доир кардани унсурҳои мухталифи зидди террористӣ дар минтақаҳои марзӣ, шароити дашту саҳро ва кӯҳистони ҳудуди ҷумҳуриҳои ба мо ҳампаймон дар бар мегирифт. дар баробари ҷалби беш аз 2500 нафар хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи се кишвар ҳамзамон дар ин машқҳои муштараки васеъи низомӣ 25 адад авиатсияи ҷангӣ аз ҷумла чархболҳои Ми-8, Ми-24, ҳавопаймоҳои муҳорибавии бомбаандоз, қиркунандаву зарбазан, зиёда аз 500 адад техникаҳои мухталифи вазнини зиреҳпӯши ҷангӣ, воситаҳои гуногуни артиллерӣ, автомашинаҳои махсуси зиреҳдор ва дигар лавозимоти низомӣ дар он истифода шуданд. зимни ҷанбасту натиҷагирӣ аз даври ниҳоии маҷмӯи машқҳои муштараки васеъи низомии се кишвар вазири мудофиаи мамлакат генерал полковник Шералӣ Мирзо, сардори ситоди генералии қувваҳои мусаллаҳ
معاون یکم وزیر مدافع جمهوری ازبکستان گنرال مایور شهرت خالمحمدوف، فرمانده حوزه مرکزی حربی قواهای مسلح فدراسیای روسیه گنرال پالکونیک الکساندر لاپین و دیگر شخصان رسمی دایر به اهمیت و هدف برگزار نمودن مشق‌های حربی در نزد هیئت اشتراکچیان آن برآمد کرده ابراز داشتند که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفرمانده عالی قواهای مسلح گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان در برابر دیگر سران دولت‌های منطقه و جهان دائما جانبداری حل مصالحت آمیز مناقشه‌های داخلی بوده با کشورهای همسایه و صلح‌خواه سیاره همیشه بر ضد عمل‌های دهشتبار گروه‌های تروریستی و اکستریمیستی و فعال گردیدن تشکیلات‌های غیر قانونی در مبارزه مشترک قرار دارد و دولت‌های همسان منطقه و جهان را به مقابل همه پدیده‌های نامطلوب عصر پیوسته به محاربه دستجمعانه دعوت می‌نماید. در جریان سخنرانی همزمان قید کرده شد که در دایره همکاری‌های متقابلا سودمند حربی و حربی تکنیکی تشکیل و براه ماندن چنین تمرین‌های وسیع نظامی بیشک به تأمین امنیت دولت‌های همسان و تحکیم بخشیدن صلح و ثبات در منطقه مساعدت نموده، آن در سمت مبارزه مشترک علیه همه تهدید خطرهای تروریستی و اکستریمیستی، صیقل دادن مهارت کسبی و آماده باشی دائمی جنگی جزء تام‌ها و برای باز هم بلند برداشتن اقتدار مدافعی کشورهای همپیمان تأثیر بی‌واسطه می‌رساند. این نقطه را قید کردن به مورد است که در هر دور و زمان دولت‌های علاهیده برای حفظ مرز و بوم و تأمین حیات آسایشته مردم تکیه به نیروهای مسلح و خلق کشور خود می‌نمایند. از این خاطر با نظرداشت وضع پرتضاد جهان معاصر هر یک شهروند صلح‌پرور جامعه امروزه را می‌باید که برای حمایت دولت و همه ارزش‌های استقلال ملی آماده باشد تا در صورت ضروری دفاع از این مرز و بوم اجدادی نماید، چون که مسلم است که این سرزمین مقدس را از ما بیشتر کسی دوست نخواهد داشت و از ما بهتر کسی حمایت نخواهد کرد. بعد از تقدیم تحفه‌های خاطروی به اشتراکچیان فعال این چهاربینی حربی، گذشت نظامی هیئت شخصی یا خود جزء تام‌های در این رزم‌های شرکت نموده دایر گردید که آن انجام بخش دور جنبستی مجموعه مشق‌های مشترکی وسیع نظامی جمهوری‌های تاجیکستان و ازبکستان و فدراسیای روسیه در مشق‌گاه نظامی حرب میدان گارنیزون ختلان گردید. مطابق قرار حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد پیشگیری از پنجشوی بیماری سیریتی کووید 19 در جمهوری معرکه با ایمونیزاسیا فرا گرفتن شهروندان جریان دارد. در شهر خوجند مرکز ماموری ولایت سوخت به این مسئله عمیقاً توجه ظاهر گردیده مراجعت شهروندان برای قبول واکسن مرحله به مرحله بیشتر می شود. جزئیات در مطلب خبرنگاران منطقوی ما. طی 2 هفته که برابر واردشوی واکسن کروناواک و مدرنا به ولایت سوخت مرکز سلامتی رقم 4 شهر خوجند پر از اختیاران است و از سبب زیاد بودن شمار آدمان رفت ایمونیزاسیا کنونی در 2 نقطه آشان یکم و سیوم براه مانده شده است. در مرکز سلامتی 4 از دولت امریکا واکسن با نام مدرنا وارد شد که این هم باشد 2000 دوز را تشکیل می‌دهد. بنابر همین از شهروندان خواهش میکنیم که آماده واکسیناسیا را گیرند. ساکن شهر خوجند روشن رضاقلوف امروز برای واکسینگیری آمده است و او می‌خواهد برای از ایمونیزاسیا گذشتن خود و نزدیکانش را از حالت‌های وزنی سرایت‌یابی به بیماری کووید 19 امین نگاه دارد. همسرم، کلینم، پسرم همه اومدیم. گیرسودیم من پرزیدنتمون رحمت همه خیلی غمخوری کردن. بیپول من واکسن گرفتم گوشیدم گرفتم در کار. با گفت دکتر طب اولوی مرکز سلامتی شهری رقم 4 گوهر اکرامова شروع از آخر ماه اپریل تا امروز آنها توانستند بیش از 7000 نفر ساکنان را با واکسن فرا گیرند و طبق معلومات‌ها در جریان معرکه ایمونیزاسیای عمومی شهروندان که از سن 18 سال بالا مقرر گردیده است 3 نمود واکسن استرازینیکا، کروناواک و مدرنا استفاده شده است.
ҳар як ваксина аз вояҳои гуногун иборат мебошад. Ваксинаи AstraZeneca аз 10 воя иборат буд, ваксинаи Коронавак аз 1 воя ва ваксинаи Moderna бошад аз 15 воя иборат мебошад ки ин ба 15 кас мерасад. ҳоло кормандони ин маркази саломатӣ бо истифода аз шароити мусоид ва дастрас будани вояи ваксинаҳо ҳар рӯз аз 100 то 400 нафар сокинонро бо ваксинатсия фаро гирифта ният доранд нақшаи ваксиназании шаҳрвандонро бар зидди бемории сироити COVID-19 саривақт таъмин намоянд ва дар ҳифзи саломатии сокинон ва пешгирӣ аз ин намуди беморӣ саҳми худро гузоранд. аз моҳи май дар шаҳри Хуҷанд дар ҳама марказҳои саломатӣ ваксинатсия яъне имкунӣ гузаронида шуда истодааст. хушбахтона мардуми мо инро дарк карда истоданд ва дар ваксинатсия фаъолона иштирок карда истоданд. дар мавриди қоидаҳое ки пас аз қабули ваксина бояд ҳар шахс онро риоя кунад, духтури тибби оилавӣ Гавҳар Икромова маълумот дода чунин гуфт: шахсоне ки аз ваксинатсия гузаштанд бояд 3 қоидаро риоя намоянд. ин ҳам бошад нанӯшидани оби хунук, дар зери кондитсионер хоб нарафтан ва дар зери офтоб нагаштан ва ин ҳам бошад 3 рӯз аз обозӣ худдорӣ кунанд. тибқи нақшаи пешбинишуда маркази саломатии шаҳрии рақами 4 бояд 51 000 аҳолии сину солашон аз 18 сола болоро бар зидди бемории сироити COVID-19 эм кунад, аммо аз сабаби муроҷиати зиёди шаҳрвандон ва корхонаву муассисаҳои давлатӣ иммунизатсия шудани беш аз 60 000 нафар пешгӯӣ карда мешавад. дар минтақаи Рашт низ ҳамин тадбир эмгузаронӣ аз бемории коронавирус нисбат ба табақаҳои гуногуни аҳолӣ амалӣ карда шуд. сокинони ин минтақа ба хубӣ дарк карданд ки маҳз гирифтани ваксина метавонад василаи муҳими пешгирӣ аз ин бемории сироятӣ бошад. шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон аз ноҳияи Лахш. бо мақсади паст намудани шиддати паҳншавии бемории коронавирус имрӯзҳо сокинони ноҳияи Рашт аз тарафи кормандони шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ ба ваксина фаро гирифта мешаванд. тибқи иттилои масъулин бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ҳамаи муассисаҳои тиббӣ бо ваксинаҳои сифатнок таъмин карда шуданд. сокинону кормандони касбу кори гуногун моҳияти маъракаи муҳимро ба хубӣ дарк намуда ба ваксина фаро гирифта мешаванд. ҳамарӯза аз тарафи кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Рашт гардишҳои хонагӣ гузаронида шуда мунтазам бо аҳолӣ оид ба роҳи гузариш, пешгирӣ, безараргардонӣ, ғизои солим суҳбат ва хӯрок гузаронида мешавад. яке аз роҳҳои асосии пешгирии бемории COVID-19 ин ваксинатсия ба ҳисоб меравад. айни ҳол дар ҳудуди ноҳияи Рашт 21 нуқтаи ваксинатсия ташкил карда шудааст ки ҳамарӯза кору фаъолият намуда истоданд. бо мақсади бо ваксина фаро гирифтани аҳолии ноҳия дар марказҳои саломатӣ ва муассисаҳои тиббии деҳот низ шароити лозима фароҳам оварда шудааст. барои касалӣ пешгирӣ кардан бояд ҳамаи халқ ҳамин ваксинаро бигирад. ман ина 70 солаям гирифтам. оилаи мо ҳамамон ваксина гирифтем. гурӯҳи мақсаднок 1300 нафарро ташкил медиҳад. то имрӯз дар байни аҳолӣ 438 нафар иммунизатсия барои пешгирии бемории коронавирус яъне гузаронида шудааст. ҳамаи иммунизатсия дар шароити муассиса яъне гузашта истодааст. мо то ҳол аз ваксина ягон танқисӣ надорем, ҳама басанда аст ва ҳамин гурӯҳи мақсаднок ки ҳаст яъне мерасад. ҷиҳати пешгирӣ аз бемории коронавирус имрӯзҳо дар ҷойҳои серодам, кӯчаву хиёбонҳои ҳудуди ноҳия чораҳои безараргардониву оммафаҳмонӣ ба роҳ монда шудааст. дар ноҳияи восеъ кишоварзони ҷамоати деҳоти Тугарак дар майдони 1184 гектар замин рӯзҳои наздик ба ҷамъоварии ҳосили пахта оғоз менамоянд. тибқи таҳлилҳои мутахассисони раёсати кишоварзии ноҳия нашъунамои пахта хуб ба назар мерасад. хабарнигорони мо дар ҳамин бора иттилои бештар доранд. дар ноҳияи восеъ имсол ҳосили пахта фаровон аст. Матсобир Ҷонвалиев, ёрдамчии сардори хоҷагии деҳқонӣ ба номи Ҷонвалӣ, ба манзараи замини пахтазор назар намуда аз ҳосили имсолаи ниҳолҳои пахта умеди калон дорад. ӯ бо изҳори қаноатмандӣ мегӯяд ки ин тарз ҳосилбандии ниҳолҳои пахтаро 10 соли охир надидааст. бо вуҷуди бисёр гармишал омадани вазнии сол кӯшиш кардем ки ҳосили дуруст ба даст биёрем. аз ҳозир 3.5 гектар замин 25 та 30 кӯка замин кӯрак дида мешавад.
اهل زحمت این خوجگی اهمیت این محصولات را درک نموده با وجود مشکل‌ها همه ساله از حاصل آن درآمد خوب به دست می‌آورند. ازیان خوجگی امسال در میدان زیاده از 3 هکتار زمین پخته کاریدند. از روی تحلیل متخصصان ریاست کشاورزی ناحیه وسه که با این خوجگی همکاری زیست داشتند میگویند که در این خوجگی در نتیجه عملی نمودن تدبیرهای سریوقتی کارکرد زمین، حالت نشونمای نهال‌های پخته و حاصلبندی نهال‌ها در حال قناعت‌بخش قرار دارند. در یک بوته نهال ها حساب کرده دیدیم و 40-50 کورک در یک نهال هست داره. همین زمین میتونه 30-35 سانتی متر به دست وارد بشه. آزاد 30-35 سانتی متر میتونه. در جامعه دهات توگرک ناحیه وسه با زمین‌های خوجگی دهقانی جانولی میدان کشت پخته در خوجگی‌ها 1184 هکتار زمین را تشکیل می‌دهد. اول ماه آگوست کارمندان ریاست کشاورزی ناحیه حاصل پخته زمین‌ها را معین می‌سازند. این قسم زمین سریوقت با آب پالیزی و غذا تامین کرده شده است. در خوجگی‌های دهقانی این جماعت دهات پیش از جمع‌آوری حاصل پخته برای نگاه داشتن گل و شانه حاصل نهال‌ها تدبیرهای سریوقتی کارکرد نهال‌ها انجام داده شده. روزهای نزدیک دهقانان با جمع‌آوری حاصل پخته شروع می‌نمایند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهورов از ناحیه وسه برای برنامه اطلاعاتی نوید. давоми солҳои охир дар асоси тадбирандешиҳои давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масъалаи духти либоси ягонаи мактабӣ роҳи ҳалли худро пайдо мекунад. талоши рӯзафзуни коргоҳу корхонаҳои дузандагӣ ва таваҷҷӯҳи сокинон бобати дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ сабаб гардидааст ки фоизи зиёди хонандагон бо сару либоси мактабӣ аз ҳисоби тавлидоти худи таъмин бошанд. гузориш аз шаҳри Исфара. дар шаҳри Исфара дар доираи омодагӣ ба соли хониши нав ки боиси қаноатмандӣ хос аст ки пас аз таваҷҷӯҳи хосии роҳбари давлат ва вазорати маориф ба ҷорисозии либоси ягонаи мактабӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва ба ин раванд ба таври фаъол ҷалб карда шудани корхонаҳои дӯзандагии ватанӣ интихоб ва харидории саруи либос ба фарзандон барои волидайн дар қиёс бо солҳои пешин ба кори нисбатан сода табдил ёфтааст. бояд тазаккур дод ки саруи либоси мактабӣ ба ҷуз дар ярмарка дар мағозаи назди корхонаи дӯзандагии Салимабону ва ҷаҳоноро низ ба фурӯш гузошта шудааст ва волидайн имкон доранд дар он ҷо мувофиқ ба синну соли фарзандон андозаи мувофиқро дарёфт ва харидорӣ намоянд. ин ду корхонаи дӯзандагӣ ба туфайли ҷаҳду талош дар самти омӯзиши талаботи бозор татбиқи ихтирооти ахири тарроҳони муосир дар фаъолияти ҳамарӯза ва омӯзиши он бо санъати тарроҳии миллӣ дар муддати кӯтоҳ тавонистааст ки мизоҷони зиёди доимии худро пайдо кунад. масалан дар Салимабону 28 нафар занон доимо машғули коранд. коргоҳи Салимабону барои муаллимон низ либосҳои зебову шинам омода мекунанд ва ин иқдом теъдоди муштариёни корхонаҳоро афзун намудааст. ҳоло коргоҳи Салимабону бо шуъбаи маорифи шаҳри Исфара барои зиёда аз 50 мактабҳо шартнома имзо кардааст ва сари вақт бо сифат ба иҷро мерасонад, мегӯяд сарвари коргоҳ. корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди ғуломов сехи дӯзандагиаш ҷаҳоноро соли 2015 таъсис ёфтаасту дар он 15 нафар занони хонашин ба кор таъмин шудаанд. аз соли 2015 ҷамъияти мо барои дӯхтани сару либоси мактабӣ машғул мебошад. имсол ширкати мо бо 15 мактабҳои шаҳру ноҳия сару либоси мактабӣ барои дӯхтан шартнома баста шудааст. мана чӣ хеле ки дистустон аз тарафи ширкат бо пуррагӣ ҳама сару либосо дӯхта шудааст. дар ширкати мо ҳамагӣ 15 нафар духтарон занони хонашини шаҳри ноҳияи Исфара бо кор таъмин кардагӣ шартномаи баста шуда мо пуррагӣ 15 мактаби шаҳру ноҳияро бо сари либос таъмин карда истодем ва таъмин мекунем. дар оянда боз мо ҳаракат кардастем ки сафи кормандонро зиёд кунем ва бо зиёдтар мактабҳои шаҳру ноҳия шартнома баста бо сари либоси мактабӣ таъмин кунем.
کارگاه دوزندگی جهان‌آرا با شعبه معارف شهری اسفره به مقدار 18,000 سروی لباس مکتبی شرطنامه امضا کرده شده است که تا این دم 70% کارها به انجام رسانیده شدند. дар доираи таҷлил аз 30-умин солгарди истиқлоли давлатӣ ва натиҷагирӣ аз солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, кормандони пешсафи кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳру навоҳии вилояти Хатлон ба минтақаҳои дилрабои кишвар, бахусус шаҳрҳои Нурак ва Душанбе сайёҳати якрӯза анҷом дода таассуроти нек бардоштанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. با تشبس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان و کمیته متحده اتفاقهای کسبه کارمندان حزبی بخشیده به 30مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان و سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی، سیاحت بیش از 50 نفر کارمندان پیشرفت کمیته های اجرایی حزبی شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان به منطقه های دلربای شهرهای نورک و دوشنبه صورت گرفت. هدف از تشکیل چورابینی مذکور این تطبیق اعلان گردیدن سالهای 2019 سالهای 2021 همچون سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی می باشد. اینفراساختار ساحه در شهرهای سیاحی، موضعهای سیاحی رشد یافته است. سطح خدمت رسانی، صفت خدمت رسانی به مراتب بگرده است و همه این با اون آورده رسانیده است که جلب سیاحان به موضعهای گوناگون کشور زیاد گردد. سراول کارمندان حزبی از باغ انار شهر نورک دیدن نموده اوید به تاریخ باغ مذکور معلومات گرفتند. در ادامه کارمندان حزبی به نیروگاه برقی آبی نورک تشریف آورده اوید به این انشاءات بزرگ و موضع دلپذیر تاثیرات خاصه برداشتند. باید گفت که بیشتر اهل این گروه اولین بار است که از چنین موضعها دیدن نموده. این سیاحت برایشان بسیار خاطرمند خواهد بود. از دیدن نمودن چنین موضعهای زیبا، چنین موضعهای تاریخی ما به خود خلاصه برآوردیم که در حقیقت دوام 30 سال استقلالیت تاجیکستان به یکی از دولت‌های قدرت‌ترین، یکی از دولت‌های آبادترین مبدل گشته است و البته سهم راهبریت حزب، سهم هر یک اعضای حزب، سهم هر یک نفری که امروز در این فضای صلح و آرام و آسوده تاجیکستان زندگی می‌نماید نظررس است و باز هم باوری دارم که از این آبادکاری ها مردم تاجیکستانی عزیز منشأ گرفته باز هم بهر آبادی وطن عزیزی خویش، خانه‌دان خویش سهم با سزای خود را می‌گذارند. ادامه سیاحت کارمندان حزبی در شهر دوشنبه صورت گرفت. اهل گروه موضع‌های نظرآبای کاخ نوروز، باغ جوانان و باغ ایرم را تماشا کردند. سیاحت کارمندان در جایهای تماشاباب شهرهای دوشنبه و نورک با یک جهان تاثیرات نیک سپری گردید. کاخ نوروز که واقعا هم با یک شکوه و شهامت خاصه، واقعا هم با یک طرح و معماری ملی ساخته شده است که واقعا هم تجسمگر تاریخ و تمدن فرهنگی ما تاجیکان خواهد بود و البته امیدواریم که در دایره سیاحت مذکور هر یک اشتراکچی به خود یک تأثیرات عمیقی را برداشت خواهد کرد و امیدواریم که چنین تشبس‌ها من بعد نیز روی دست گرفته شده راه اندازی کرده می شود. باید ذکر نمود که در خط سیر سیاحی آنهای سفربر شدند که در 6 ماهه سال روان طبق نظرسنجی حزبی پیشرفتی داشتند. با گفت مسئولین کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان من بعد نیز بهر هوسمندی پیشرفان چنین امکانیت‌ها را راه اندازی خواهند کرد. фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 дар пойтахти мамлакат идома дорад. тибқи тартиб рӯзи гузашта ҳунармандону ҳаваскорони шаҳрҳои Роғуну Панҷакент маҳорати худро манзури ҳакамон гардониданд. тафсилоти бештар дар матлаби навбатии барнома. дар фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 ки ҳаминак дар шаҳри Душанбе даври ниҳоии он баргузор гардида истодааст, 22 шаҳру ноҳияҳои мамлакат ки дар даврҳои аввал холҳои баландро соҳиб гардида буданд, миёни ҳам рақобати ҳунарию эҷодӣ доранд. акнун шаҳри Панҷакент бо шаҳри Роғун аз рӯи номинатсияи намоиши ҳунарҳои мардумӣ нахуст маҳсули ҳунари дастранҷи мардуми минтақаҳои худро ба маъраз гузоштанд. хосатан озмуни Андалеб ҳамасола баргузор мегардад, аммо имсол дар бахшҳои он навгониҳо ворид гардидааст. масалан, имсол бо
дар назар дошти эълони 3 солаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, номинатсияи намоиши ҳунарҳои мардумӣ таҳти унвони бозори ҳунар ба озмун ворид карда шуд, ки ин раванд тавонист дар амалӣ намудани нақшаву ҳадафҳои 3 солаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ то андозае саҳм гузорад. қобил ба зикр аст ки рафти озмун аз ҷониби аъзои ҳакамон ки аз ҳисоби донишмандону фарҳангшиносон таъсис ёфтааст, назорат ва ҳакамӣ карда мешавад. тибқи низомнома баромадкунандагон аз рӯи 12 номинатсия ҳунарномоӣ карда, беҳтаринҳо аз ҳисоби холҳои ба дастомада соҳиби мукофотҳои пуливу молӣ хоҳанд гардид. бо мақсади баланд бардоштани савияи дониши кормандони бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳру ноҳияҳо бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон озмун ҷараён дорад. аз рафти ин тадбир дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ҳамкоронамон гузориш омода карданд. таваҷҷӯҳ кунед. бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат озмуни ҷумҳуриявии фарҳангию маърифатии беҳтарин мудир, беҳтарин котиби ҷамоат, беҳтарин ҳусни хат, беҳтарин бойгонӣ, беҳтарин суханвар ва беҳтарин хизматрасон байни кормандони бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ доир гардида истодааст. дар ноҳияи ба номи Мир Саид Али Ҳамадонӣ низ озмуни мазкур дар сатҳи баланд гузаронида шуд. вобаста ба талаботи низомномаи озмун, мудири бахш никоҳи навҷавононро дар ҳолати тантанавӣ доир намуда, ба онҳо шаҳодатномаи ақди никоҳро супорид. инчунин ба 5 нафар тифлакони навзод шаҳодатномаи таваллуд ба таври ройгон бо тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. мақсад аз гузарондани озмун санҷидани донишу малакаи кормандони бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ оид ба омӯзиши техникаи муосир, истифодабарии техникаи муосир ва барномаҳои электронӣ бошад. аз ҷиҳати дигар баланд бардоштани савияи дониши кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ мебошад. чидаре ки муҳтарам президенти кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ дар паёми навбатии худ оид ба назокату нафосати забони тоҷикӣ арз карданд, мо кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандиро ваколадор менамоянд ки дар навиштани шаҳодатномаи таваллуд аз феҳриси номҳои миллӣ истифода бурда ба ҳар як тифлони навзоде ки имрӯз ба қайди давлатӣ мегузорем тибқи анъанаҳои миллӣ номи зебо гузорен ва шаҳодатномаи таваллуди онҳоро бе хатои имлоӣ дуруст хонапурӣ намуда навишта ба дасти онҳо супорем. сардори шӯъбаи раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вилояти хатлон ва дигар баромадкунандагон оид ба қонунҳои амалкунандаи соҳа ва баъзе камбудиҳо сухан ронда иброз доштанд ки ҳар як падару модар аз рӯзи таваллуди кӯдак то 3 моҳагӣ вазифа доранд шаҳодатномаи таваллудро аз бахшҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ гиранд. дар идома ҳайати ҳакамон аз тарзи коргузории кормандони бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, фаъолияти котибони ҷамоатҳо, вазъи бойгонӣ, нигаҳдории ҳуҷҷатҳо ва ҳусни хати беҳтарин дидан карданд. гуфта шуд ки баъди пурра анҷом ёфтани озмун ғолибон муайян шуда бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ барои барномаи Навид. хабарҳо аз хориҷи кишвар. садамаи автобус дар Туркия 15 кушта ва даҳҳо захмӣ бар ҷой гузошт. дар Юнон бошад сӯхтори бешазор идома дорад. дар ин ҷо ҳарорати баланд ва ҳавои хушк ба паҳншавии алангаи оташ мусоидат мекунад. таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи бештари ин ва чанд хабари дигар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар қисмати шимолу ғарбии Туркия автобуси мусофирбар ба садама дучор гардид. мувофиқи иттилои расонаҳои маҳаллӣ бар асари ин фалокат 11 нафар дар ҷои ҳодиса ва 4 тани дигар дар беморхона ҷон бохтанд. хабар дода мешавад ки ронандаи автобус аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромадааст. дар натиҷа автобус аз хатти ҳаракат берун баромада чапагардон шуд. ҳамчунин аз захмӣ шудани 17 тани дигар хабар дода мешавад. мақомоти Туркия вобаста ба ин фоҷиа тафтишотро шурӯъ намудаанд. дар майдони марки муқаддаси шаҳри Венетсияи Италия баландшавии сатҳи оби дарёҳо мушоҳида мешавад. ин вазъият сокинони маҳаллӣ ва ҳам сайёҳонро нигарон намудааст. мутахассисон мегӯянд ки болоравии сатҳи об дар шаҳри Венетсияи Италия ҳодисаи маъмулӣ аст, вале қаблан чунин ҳолат фақат фасли тирамоҳу зимистон ба назар мерасид. дар фасли тобистон бошад обхезӣ дар ин шаҳр дар таърих ҳамагӣ 5 маротиба ба қайд гирифта шудааст.
алангаи оташи сӯхтори бешазор ба ҷазираи FBA юнон расида манзилҳои зистиро ба хокистар табдил дод. вобаста ба ин мақомот аҳолӣ як қатор мавзеъҳоро ба ҷойҳои амн таҳвил медиҳанд. аксари сокинони минтақаи хатарнок аз тарки хонаҳояшон даст мекашанд. мутахассисон мегӯянд ки гармии зиёди ҳаво ва хушксолӣ вазъиятро боз ҳам мушкилтар мекунад. гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият дошта ба воситаи қайиқҳо одамонро ба ҷойҳои бехатар мекӯчонанд. ин минтақаро аллакай ҳазорҳо нафар аз ҷумла истироҳаткунандагон тарк намудаанд. ҷазираи FBA юнон миёни сайёҳон хеле машҳур аст. то ҳол ба оташнишонон муяссар нашудааст то сӯхторро ки аз санаи 3 август инҷониб дар ин минтақа аланга дорад зери назорат қарор бидиҳанд. ин дар ҳолест ки амалиёти оташнишонӣ якбора дар қисматҳои ҷанубӣ ва шимолии юнон идома дорад. мақомоти кишвар барои бартараф намудани офати табиӣ аз кишварҳои ҳамсоя кӯмак хостаанд. ҳамасола дар тоҷикистон 10 август рӯзи варзишгарон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар шаҳри хуҷанд бо иштироки роҳбарияти вилоят ва варзишгарони шинохта чорабинӣ доир гардид. ҷузъиёти бештар дар шарҳи ҳамкорони минтақавии мо. инкишофи варзиш, тарбияи ҷисмонӣ ва дар ин замина солим гардонидани ҷомеа самти афзалиятноки сиёсати давлат ба ҳисоб меравад. маҳз бо шарофати сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, варзиш дар Тоҷикистон ҳамчун ҷузъи муҳими таркибӣ ва пураҳамияти арзишҳои фарҳангӣ гардида, рушду инкишоф додани он дар байни табақаҳои васеи омма яке аз омилҳои муҳими солимгардонии ҷомеа ба ҳисоб меравад. ҳамасола санаи 10 август дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи варзишгарон бо шукӯҳи хоса таҷлил карда мешавад. субҳи имрӯз дар муассисаи фарҳангии давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакии марказии вилоят чорабинии калони идона доир карда шуд. дар чорабинии мазкур варзишгарони шаҳру навоҳии вилоят новобаста сину солашон иштирок доштанд. пеш аз оғози чорабинӣ варзишгарони вилоят маҳорати баланди варзишии хешро манзури ҳамагон намуданд. аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати вилоят дар вилояти Суғд якчанд иншоотҳои варзишӣ, майдонҳои варзишӣ барои мо варзишгарон сохта ба истифода дода истодаанд. мо ин иншоотҳоро истифода бурда, машқу тамрин намуда, парчами давлатии худро баланд мебардорем. дар толори кохи Рӯдакӣ ба муносибати рӯзи варзишгарон, варзишгарони шаҳру навоҳии вилоят, собиқадарони соҳаи варзиш низ иштирок намуданд. роҳбари вилоят зимни баромади хеш афзуд ки воқеан варзиш дар ҳама давру замон қосиди сулҳу дӯстӣ ва муаррифкунандаи ҷаҳони маънавию солими миллату давлат буд ва минбаъд низ боқӣ хоҳад монд. гуфта шуд ки соли ҷорӣ баҳри рушди инфрасохтории варзишӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят дар як муддати кӯтоҳ зиёда аз 100 иншооти варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд ки ин ҳама шароитҳои мусоид барои таъмини оммавияти варзиш, ҷалби ҷавонону наврасон ба тарбияи ҷисмонию варзиш, омода намудани варзишгарони касбӣ ва дар маҷмӯъ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирии ҳама гуна қонуншиканиҳо байни ҷомеа нигаронида шудааст. баҳри болида хотири иштирокчони чорабинӣ барномаи рангини аҳли ҳунари вилоят низ манзур гардид. чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи варзишгарон дар кохи Рӯдакии маркази вилоят хубу хотирмонд ва дар сатҳи баланди эҷодӣ баргузор шуд. бинандагони азиз, ҳамин гуна буданд хабарҳои нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид. ҳамин ҷо барномаамон ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Сафина идома доранд. дар давоми шаб бароятон истироҳати хубу хушро таманно мекунем. хайр.